Абдураҳмонова, зани 53 солае ки дар қатли писари 7 солаи ҳевараш гумонбар мешуд, дастгир шудааст. ин кӯдак рӯзи 5 март дар кӯчаи Олег Кошевойи шаҳри Душанбе кушта шуд ва хешовандонаш билофосила ангушти иттиҳом ба сӯи Муборак Абдураҳмонова, зани амаки кӯдаки кушта, баланд карданд. Аммаи кӯдак гуфта буд аз сабти наворҳои камераҳои мушоҳидаи видеоӣ дар мағозаи бародараш насбшуда воқеъ дар паҳлӯи хонаи кӯдак дида мешавад ки чӣ гуна номбаршуда бо рӯи фиреб писарчаро ба хонааш даъват намуда баъди чанд дақиқа бо сару либоси дигар аз хона мегурезад. Дар камераҳо ҳамаш сабт шудааст ва мо дидем ки вақте ҷиянам аз мактаб меояд барои харидани маҳсулот ба мағоза медурояд, гуфт ӯ. Муборак ӯро ба хонааш даъват мекунад. даме ки ҷиянам ба дари хона наздик мешавад, зан зӯран ӯро ба хона дароварда баъди 10 дақиқа хонаро тарк карда ва то ҳол дар куҷо будани ӯ маълум нест. наздиконаш он замон гуфта буданд ки писарча баъди дарсҳо бояд ба хона меомад, лекин он рӯз барнагашт. оилаашон ибтидо фикре карданд ки ӯ амрои бибиаш аст ки роҳбари синфи писарча мебошад. баъди фаҳмидани он ки ӯ дар мактаб нест, ҷустуҷӯи ӯ оғоз гардидааст. ин ҳодиса дар ҷомеа вокунишҳои зиёд ба бор овард. баъди 8 рӯзи кофтукови зани 53 солае ки дар куштаи писарчаи 7 солаи хешу табораш гумонбар дониста мешуд, боздошт шудааст. муҳсинҷон муҳаммадӣ, сухангӯи пулиси Душанбе, ин хабарро низ таъид кард.